салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз ман ба шумо тарзи қолабгирии қиртаи примои поёнаш расткӯшониро нишон медиҳам. мо инҷа ҳамаша тайёр кардем, китфа гирифтем, миёна тайёр кардем, ҳамаша қолаби примои тайёр кардем. акнун мо поёнашро туғр мекунем. ҳозир мо то вай мерем, то бёдра мерем, мебуримша то бёдра вая 55 сантиметр. мо 55 сантиметр хат мекашем. намхе ин тарафша намхе 55 сантиметр инҷа хат мекашем. барачки болои кирта прямой мебиёд. шумо хоҳед ки аз бари сина уже раскӯшони бия, аз ҳамиса сар мекунӣ. ҳозир нишон медиҳ. мода ки ай бёдра усудар кура раскӯшон шуданаш, мо бёдра мегирем ша. я як тараф мемонем. и поёни қадам. қадим мо дароза. мо қадам мегирем, мебирем. шумо чанд қа мехоҳед ки вай тар шавад, кушодтар шавад, ҳамон қа вайша. мо 5 сантиметр мегирам барча. шумо агар хоҳед ки чанд қа раскӯшон шавад, 1 сантиметр ҳам хел монда мепреша. 5 сантиметр мегирам. 5 сантиметр, 5 сантиметр. ҳозир мо хат мекашем, хел рост мерем. мебирем ша. и тарафша мебирем. анқа буридем кифоя. якам хел қатор мебирем ша. акнун мо нами қадар монда оз мебинем. 4 сантиметр монда, паҳми 4 сантиметр кушодӣ монда, айточ коғаз монда скотч клей мекунем. шумо агар хоҳед ки кушод шава, нихе зиёдтар мегирем, кушодтар мегирем. дама ҳами 4 сантиметр кифоя. 4 сантиметр мегирем. намхе клей мекунем. намхе клей мегирем, мемолем.
мо ина ҳамаша ҷудо карда мондем, ҷои бурдагӣ монда. Акнун инро гирифта ба коғази нав мекучунем. Ина мо буридем штем, инро мегирем, тарaf мемонем. Şimdi resim etmemeden düşürülmüş. ما این رو دقت کردیم. اکنون گرفتن به قد بالایی میچسبونیم. اینم خیلی میکشیم. استریکه مابینی را استریکه اتفاقی میکنیم. این قد مابیننگی میچسبونیم. اینم خیلی اهمیته ایجاش زیادتر اومده که ممخه میچسبونه میدیم. این تیار شد. شما میتونید که قلابه تیار کنید و روی همه متریال پورا کنید.